Ҳамада салом алейкум бародари азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар ин рӯза Навор 12 мошини фурӯшӣ дорем. Мошинои хубанд, мошинои беҳтаринанд. Навора бо диққат охира тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш накунед. Шахсоне ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед дӯстон. Ва бародаре ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ҳозир мебурояд. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Ва бародаре ки мехоҳанд аз нархҳои мошинои мехостаашон хабардор шаванд, дар зери видео дар комментария ҳатман нависен ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шумо мекунем дӯстон. ва дастгирии моро фаромӯш намекунем ва мо бошад мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 135 сомони тоҷикӣ. рафтем ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Якум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 21099 соли бароришт 2003 дар кузуфи седан, рангаш боша сабз, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега. хатаҳоиш нав кардагиан, ҳуҷҷатҳош тамом шудагиан, моторш инжектора фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтеста 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 88000 рубл. марҳамат, шахсони харидор, бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва мегзарем ба эълони дигам. Hyundai Starex соли бароришт 2000 сол дар кузуфи минивен, рангаш боша мокри асфалт, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша дизели, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега. электропакет дора, ҳуҷҷатош то 15/11/2020 ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша боша гуфтесай бародаро 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 184000 рубл. марҳамат, шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва мегзарем ба эълони сеюм. Daewoo Leganzi соли бароришт 1997 дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, объем мотор боша 0.8, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега. задагӣ нестай, ҳуҷҷатош 100%, аючот бировардагӣ фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтесай 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 88000 рубл. марҳамат, шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва мегзарем ба эълони чорум. Daewoo Nexi соли бароришт 1995 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега. соҳибаш хадавои моторш 100%, сиделниёш Opel задагиай, краскаш навай гуфта пусидагӣ умуман надорад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фавран фурӯхта мешавад. нарша боша гуфтесай 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 110000 рубл. марҳамат, бародаро, шахсони мошинхар, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба эълони панҷум. Audi A4 соли бароришт 1995 дар кузуфи седан, рангаш боша мокри асфалт, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтеста 22500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 166000 рубл. марҳамат, шахсони харидор, бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони шашум. мошини боркаш Forland соли бароришт 2012 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонош навай, акклиматори нав дорад, фавран фурӯхта мешавад. нарша боша гуфтесай 50000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 369000 рубл. марҳамат, шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ва мегзарем ба эълони ҳафтум. Opel Astra F соли барориш 1995 дар кузуфи кабриолет, рангаш боша сабз, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره، فورا فروخته می شود. ماشین باشد قرار دارد در ناحیه استراوشان، نرخش باشد گفته است 26000 سومانی توجیکی که با روبل روسی می شود 191000 روبل. مرحمه شخصانی خریدار رقم های زای ماشین در روی اکران شما می توانید زنگ زنید و معلومات پورا و انیقه ایخد صاحب ماشین دریافت کنید و دستگیری ما را فراموش نکنید و ما باشم میگذاریم به اعلان نوبتی. میگذاریم به اعلان هشتم. اوپل وکتور آ سالی باروریش 1993 در کوزوفی سیدان، объем мотор боша 1.6، сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. солуш 93 гуфта ҳуҷҷатош то декабра ҳастад. маълумоти бештар гуфта бо телефон. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша боша гуфтаиса 8800 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 64000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшӣ ваз 2110 соли барориш 2006 дар кузуфи седан, рангаш боша мокри асфалт, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин гуфтаи состояниш харибадай, соҳибаш расидай, ҳеҷ ка ҳайш намекунад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри кӯлоб, нархша боша гуфтаистай 16000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 118000 рубл. марҳамат шахсони харидор, бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. даҳум мошини фурӯшӣ BMW 5 Series S соли барориш 2000 сол дар кузуфи седан, рангаш боша серебристӣ, объем мотор боша 2.5, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша боша гуфтаисай 37000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 273000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш намекунем ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. 11 мошини фурӯшӣ Opel Vectra B соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш боша серебристӣ, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, гуфтаи кузуфиш задагӣ пусидагӣ надорад. 1.6 простояи моторуш, ҳуҷҷатош 1 сола ҳастаи, балонош навай акклиматори нав дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша боша гуфтаисай 28000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 26000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ ваз 2114 соли барориш 2008 дар кузуфи хетчбек, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, гуфта 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола танировкарам дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе, нақша боша гуфтаисай 30000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 221000 рубл. харидор яъне боша савдо карда мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед ва дастгирии моро фаромӯш намекунед. бародаро, мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем ва имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.